дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. бе арчаи соли навӣ душанбе соли навро чӣ гуна таҷлил мекунад? Туркия ба Тоҷикистон ғурфаҳои муосир тақдим мекунад. бозии дӯстонаи Тоҷикистону Қирғизистон баргузор гардид. заминҷунбии Тоҷикистон Ӯзбекистонро ҳам такон дод. навбат барои дарёфти ваксинаи Русия Аврупо бойкот мекунад. бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам Юниса Атамуллоева. салом. раиси шаҳри Душанбе бо қарори Ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз панҷшавии коронавирус гузаронидани ҳама чорабиниҳои соли навиро дар ҳудуди пойтахт манъ кард. имсол шаҳри Душанбе бе арчаи соли навӣ ва ороишоти ҷашнӣ мемонад. хабар додан дар суҳбат бо Спутник Тоҷикистон аз мақомоти шаҳрдории пойтахт. аз ҷумла дар майдони дӯстии пойтахт ки макони гузоштани арчаи асосии кишвар мебошад, ягон арчаи соли навӣ гузошта намешавад. ҳамчунин дигар боғҳои Душанбе низ бе арчаи соли навӣ мемонад. ҳамин тавр ба муносибати соли нави милодии 2021 ташкили арчаи соли навӣ, баргузории барномаҳои фарҳангӣ, нишастҳои ҷашнӣ, шабнишиниҳо ва дигар чорабиниҳои оммавӣ манъ карда мешаванд. ёдорас мешавем ки Ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзор намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ барои пешгирӣ аз COVID-19 дар Тоҷикистон вобаста ба хуруҷи мавҷи дуюм қарор кард ки барномаҳои тантанавӣ аз ҷумла ташкили арчаи соли навӣ, чорабиниҳои фарҳангии оммавӣ, шабнишиниҳо ба муносибати соли нави милодии 2021 дар қаламрави кишвар манъ карда шавад. дар ин робита сайру гашти мардум дар боғҳои фарҳангу фароғатӣ, гулгашту хиёбонҳо ва дигар ҷойҳои ҷамъияти шаҳр танҳо бо дар назар доштии риояи ҳатмии қоидаҳои гигиенаи шахсиву ҷамъиятӣ, истифодаи ҳатмии ниқобҳои муҳофизатӣ ва риояи қатъии фосилаи иҷтимоӣ дар масофаи байни ҳамдигарӣ аз 1.5 то 2 метр иҷоза дода мешавад, омадааст дар хабарномаи раиси шаҳри Душанбе. агенти оид ба ҳамкорӣ ва ҳамоҳангсозӣ дар назди дастгоҳи сарвазири Туркия тасмим гирифтааст то охири соли 2020 ба Палатаи савдо ва саноати Тоҷикистон ғурфаҳои муосири намоишгоҳиро ки аз 1100 метри мураббаъ иборат аст тақдим намояд. дар маросими ба имзорасонии протокол ки дар Душанбе доир гардид, ҳамоҳангсози ТИКА дар Тоҷикистон Иброҳим Эрбир гуфт ки дар якҷоягӣ бо Палатаи савдо ва саноати Тоҷикистон татбиқ намудани лоиҳаи мазкур ба мубодилаи мол миёни Тоҷикистон ва Туркия нақши муассир хоҳад гузошт. бо баргузории намоишгоҳҳои зиёди байналмилалӣ иқтидори мамлакат фаъол ва ҷумҳурии Тоҷикистон самаранок тарғиб мегардад, гуфтааст ӯ. гуфта мешавад ғурфаҳои муосир ки аз ҷониби ТИКА тақдим мегарданд, фаъолияти Палатаи савдо ва саноати Тоҷикистонро тақвият мебахшанд ва имконоти ҳамкории байналмилалии палатаро афзун менамояд. дар шаҳри Тошкент бозии аввали дӯстонаи дастаи футзали Тоҷикистон бо мунтахаби Қирғизистон доир шуд, хабар медиҳад Федератсияи футболи Тоҷикистон. бино ба гузориши манбаъ, вохӯри ин дастаҳо бо ҳисоби мусовии 1-1 хотима ёфт. голҳои ин бозиро Юлдошбой Салимбоев ва Алишер Сафаров ба ҳадаф расонинданд. ногуфта намонад ки мунтахаби Тоҷикистон дар бозиҳои дӯстона ки дар шаҳри Олмалиқ доир мегардад, санаи 19 ноябр бо дастаи мизбон Ӯзбекистон рақобат карданд. ин бозии дӯстона дар доираи омодагии дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба мусобиқаи чемпионати футзали Осиё доир мегардад. аз рӯи натиҷагирии қаҳрамонии футзали Осиё дар Кувайт 5 дастаи беҳтарин ба ҳаққи ширкат дар чемпионати ҷаҳон 2021 мушарраф мешаванд. мусобиқаи қаҳрамонии футзали ҷаҳон аз 12 сентябр то 3 октябри соли 2021 дар Литва доир мегардад. шаб дар Тоҷикистон заминҷунбии 4,1 балла ба вуқӯъ пайвастааст, хабар медиҳад маркази зилзиласанҷии Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Ӯзбекистон. заминларза дар шимоли Тоҷикистон соати 22:10 ба вақти Душанбе ба қайд гирифта шуд. тибқи маълумоти маркази зилзиласанҷӣ, ин ҳодиса дар умқи 10 километр рух додааст. дар баробари ин заминҷунбии Тоҷикистон дар шаҳри Гулистони Ӯзбекистон ва 70 километр дуртар аз он, ҳамчунин дар Ҷизак ва 95 километр дуртар аз ин минтақа эҳсос гардид. дар ин ҷо қувваи заминларза 2 баллро ташкил дод. Исроил хостори харидории ваксинаи русӣ алайҳи коронавирус мебошад. Сарвазири Исроил Беньямин Нетаньяҳу изҳор дошт ки масъалаи харидории ваксинаи русӣ алайҳи коронавирусро бо президенти Русия Владимир Путин баррасӣ кард. Исроил нахустин кишваре нест ки хостори харидории ваксинаи сохти русӣ шудааст. Пештар кишварҳои Осиёмона аз ҷумла Тоҷикистон, Қазоқистон, Қирғизистон, ҳамчунин Беларусу, Молдова ва Ҳиндустону Чин низ омодагии худро барои дастрас кардани ваксина изҳор дошта буданд.
аврупо ин хабарҳоро бо мушкилӣ қабул кард ва ба Венгрия, ки мехоҳад ваксинаро озмоиш кунад, бо ҷорӣ кардани таҳримот таҳдид намуд. вазорати корҳои хориҷии Венгрия масъалаи эмкуниро сиёсатзада хонд ва изҳори умедворӣ кард, ки ҳамаи давлатҳое ки ба омода кардани ваксин машғул ҳастанд, комёб шаванд. шунавандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. барои ҳар яке шумо та инициативу некномиро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.